салом алейкум мухлисои кабинети 14. И барои шумо ва баҳри шумо. Бародаро, салом алейкум мардуми ютуб. Қарор дорем магазини Реал Фонда. Умидҷон, салом алейкум. Салом алейкум. Хубе бра. Навигаро чие ку бародарро бифаҳмед? Хоб, навигари чихак десен тахта телефона просто даҷа монагнесен. Ҳар як бародаре ки ҳам видеоро тамошо кардесай, имконияти бурд карден ҳамин телефонро дорад. Ва худо хоҳад ҳозир подробно поли мефаҳмонам барои чи иминат ҳамин бозиро ташкил кардем. Мақсади ташкил кардани бозии ҳамин магазини Реал Фонда 10 та телефон подарка мондагимон, яъне ки мо 3 та канал гирифтем, 3 та бародар. Ва чиё кардем? Гуфтем ки биё барои бародаре ки мисол дар Москва моро пайгирӣ мекунанд, дар каналҳои мо обуна шудаган, инҳоро як подарка кунем, як хирсаншон кунем. 10 та телефона мондем. Ҳар як одаме ки дар Telegram канали мо обуна мешаванд, имконият бурд кардани ҳамин телефонҳоро доранд. Яъне ки чихе ҳамҷа фаҳмондагӣ мисол се чизе ки барои бародари муҳоҷират дар кор. Магазин телефон, яъне ки телефон ҳамада дар кор, авиакасса ҳамада дар кор ва сеюм чиз боша либоса. Яъне ки ҳама мо сар либоса дӯст медорем ку, ама либос мепӯшем. Вот се та бародар шунем, яке абора ҳамин бозиро ташкил кардем. Дар Telegram каналмон ҳастай. Подробно дар описание ссилкаи канала мемонам, метавонед ки бидроем бинед. Ссилкаши поли навҷа мефаҳмонам. Ва худо хоҳад ҳамин телефонҳоро чихар ки дар ҳамин бозии фаҳмондагӣ, ина ҳозир ман якша дар пеши чашм нишон метем, чӣ кадаша? Мефаҳманд. Ё, ина нигоҳ кун. Так, парол махайна дидам, биё пештар биё, омадестай? Хоб, нигоҳ кунед. Ина медроем, дерин Telegram канали Реал Фонд. Дар поист, просто ин Реал Фонд мост поист сар метен, десе ина. Реал Фонд мост гуфта поист сар метен. Ин дери канал дромаде, инҷа мо 10 телефон подарка метем. Уже алакай нигоҳ кунем, дар байни ҳоли 10 соата уже 500 каш иштирок карда. 500 каш дега ина ҳоҷи нигоҳ кун. Ина 500 каш уже алакай иштирок кардага. Чӣ кор мекунем? Барои иштирок кардан ина кнопкаи аввал бена ки барои иштирок фақат ба каналҳои мо обуна шавед. 3 та канал аки бародар дар канали мо обуна шудагӣ будай. Девиша мечахем Реал Авиара. Реал Авиара зер мекунем, обуна мешавад як тараф. Лоиқшоп иран зер мекунем ду тараф. Всё. Обуна шид. Агар ки ин 3 та каналда обуна нашаванд, иштирокчӣ шуда наметавонанд. Отказ метиҳад да. Баъд иҷода поли на подробно эсонага мисалан гапои ки ӯзима гуфтасам, агар ки дар каналҳо обуна нашавед, шумо иштирокчӣ шуда наметавонед гуфта. Кнопкаи иштирокчиро зер мекунад. Ина запустид. Баъд запустид мекунад. Ҳозир рандомни топ метиҳад инҷада. Полни чота интернет, вот. Коркайстай. Барои иштирок кардан, подписатсия кардан дар се канал метавонед ки соҳиби телефон шавед. 3 та телефон шавед, да. 3 та канале ки дар кория полезни, не просто ягон чизи қимор нест. Чизе ки полезни барои муҳоҷиро, мисол либоса, авиакасса, магазин телефон. Се чиз тамом. Масал ҳамара нагирифтем, де, масал спонсор. Ва чиқар ки дидем, хе иштирокчӣ мешавад, агар ки ягон хеш тавори ма, ягон ҷуррои ма бирояд, ҳаминҷа иштирокчӣ масал чӣ мегӯям, победител ҳамуда наметиҳам. Ешо агар шиносои ма мара дастгирӣ кардан, гапшо надорам, лекин ва ё и бозиҳоро бурд кардан наметавонад. Агар шиноси ма бошад. Ай одамои бегона да мақсад. Ин бози чиста барои бачаҳои камбағал, ғариб бачаҳо. Камбағалу ғариб. Хоб. Ва ҳамин хе иштирок мекунен, имконият бурд кардан телефонакҳоро дорен. Так што бародаро, ин ҳамаш ба хотири шумо, метавонед ки бемол иштирок кунед. Ин шанс айдаст натен бародаро барои дар се канал подписатсия мекунед. Ки медона соҳиби як таym меша широинат. Так што ҳамин хе гап чап. Чӣ мегем дига? Ина марҳамат, худо хоҳад нав сар кардем. Мо хумо вибр намекунем. Одамое ки иштирок мекунанд ку дар бозӣ. Мо хумо вибр намекунем, Telegram худаш автоматӣ, масалан сервиси Telegram худаш вибр мекунад. Масалан ҳам кас бояд ки машиникия, не. Telegram худаш сервис вибр мекунад. Агар касе ки бояд ки ҳамин чикори ту машиникия, масалан мара испорт карда бутия, гуфти гапо, ман 10 та телефон просто як комплект дигам хеле подаркаш метиҳам. Ҳама одаме ки ҳамҷада ҳам масалан ашибкара меёвад. Гуфти гапо 10 дона телефонака и бародаро мисол марам хушрӯ мешиносанд, ҳоҷи маруфам хушрӯ мешиносанд, барои 10 та телефон мо обрӯмона риск намекунем. Бачако, қарор дорем магазин Реал Фонд, любой намо телефон барои оилат, фарзандат, модарат, каседе ки дар кор мешавад, дастафкаш тамоми шаҳрҳои Русияда, пас яъни умумиҷон мо реклама мекунем, метавонед заказ кунем бо барои хитона. Нема хеле бародар, Тоҷикистон, Россия, ҳама шаҳрҳо дошта пас магазин Реал Фонд фақат чизои реал не хеле да пешниҳод мекард.